Эй бача. Ай Аллоҳ шарм дор, зино накун. Ин зан ҳар кӣ бошад, хоҳари касест, духтари касест, зани касест. Бо зани касе, бо духтари касе, бо хоҳари касе кардӣ, бо хоҳарат, бо занат, бо духтарат мебинӣ. Эй, ман на зан дорум, на хоҳар дорум, на апа дорум, на духтар. Бирай пай кори худа ча. Салом алейк. Майли хай. Майли хай ҷон. Оли бо ягон рӯз миём. Майли. Эҳтиёт кихта. Майли. Модар? Модар, ман омадам. Агар ғайрат надорӣ, интизори ғайрат ба занони хонадони худ ҳам мабош. Он чӣ ба дигарон мехоҳӣ, рӯзе ба сари худ меояд. Ва дар ин ҷо мехоҳам як хабари хушро ба ҳамаи мардуми сарбаланди Тоҷикистон расонам. Оё шумо медонед, ки ТикТок барои ҳар як тамошобин маблағи зиёд дода истодааст? Яъне ки дар ТикТок монетизатсия фаъол шудагӣ ҳаст. Безаҳмат агар хоҳӣ, ки аз ТикТок маблағ ба даст биёрӣ, ба ин ҳамин рақамҳо муроҷиат кун. Бародари ман ҳамагӣ бо нархи 100 сомонӣ ТикТока сохта барои шумо равон мекунад ва шумо метавонед, ки маблағи хеле зиёд ба даст биёред. Дар ин ҷа шарт нест, ки худтро нишон диҳед, ё ки ягон манзараи зеборо нишон метиҳед, ё ки ягон акс гузошта садо мегузоред. Ҳар чизе ки дар ТикТок мегузоред, аз он маблағи зиёд ба даст меоред. ТикТок кораш хеле осон аст. Як дақиқа як навор гирифта, як манзараи зеборо гузоштан мегиред. Аз ҳамин шумо пули зиёд ба даст меоред. Ё ягон кӯдакҳо бозӣ мекунанд, ҳамонҳоро ба навор гирифта мегузоред. Ин фурсатро аз даст надиҳен, ба ин ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. Ҳамагӣ бо нархи 100 сомон сохта барои шумо равон мекунем. Нафароне ки мехоҳанд блогер шаванд ва чеҳраи худро машҳур созанд, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. Ман ба шумо ваъда метиҳам, дар як моҳ чеҳраатонро машҳур карда ва як блогери муваффақ аз шумо омода месозам. Ман бо шумо ролику филмҳо омода мекунам, дар тамоми шабакаҳои интернетӣ нашр месозем. Ман умед дорам, ки дар як моҳ яке аз блогерони муваффақ гашта ва чеҳраат машҳур хоҳад шуд. Ва ҳатто метавонем, ки саргузашти шуморо рӯи навор орем. Ҳар касе ки мехоҳад саргузаштша филм гирад ё ролик созад, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед, мо омода месозем.